Гар охирин фиреби ту эй зиндагӣ набуд, инак ҳазор бор раҳо карда будамат. Зон пештар ки маро сӯи худ кашӣ, кайҳо ба пои марг фидо карда будамат. Дар доми ин фиреб басе дер мондаам, дигар ба узри тоза набахшам гуноҳи хеш. Эй зиндагӣ, эй зиндагӣ, дареғ ки чун аз ту бигсалам, дар охирин фиреби ту ҷӯям паноҳи хеш. Ман 60 сол боз худро меҷӯям. Ба ин хотир ба куҷоҳое ки сафар кардам, чӣ мамлакатҳоеро дидам, ба чӣ корҳое даст задам, ҳатто барои муваффақ шудан 20 маротиба бештар кӯч бастам, яъне хона иваз кардам. Аслан дар урфият мегӯянд, ки хоҳе касе хона вайрон шавад, онро 3 маротиба кӯчонда бошӣ, зиндагиаш барҳам мехӯрад. Вале ба хотири дарёфти воқеият ва ҳақиқате ки ман аз китобҳо пайдо кардам, ман 60 соли умрамро пушти сар кардам то ба ҳақиқати воқеии ин дунёи пур аз муаммо сарфаҳм рафта бошам. Вале афсӯс, ҳанӯз соли 1963 ман ба остонаи мактаб по ниҳодам ва ба суханони муаллими нахустинамон, ки бо номи мудири лоиқ дар музофот ёдовар мешавад, то ҳозир ҷош ҷаннат бошад, ҳақиқатан ҳам омӯзгори беназир буданд, таъкид доштанд, ки шумо насли хушбахтед, чунки тахминан баъди 40 соли дигар ба коммунизм мерасед ва дар ҷамъияте зиндагӣ мекунед, ки дигар шоҳу гадон надорад, ҳама баробаранд ва ҳама хушбахтона ба муроду мақсад мерасанд. Ва мо ба ин бовар кардем ва то ба санаи таъкидии устод ҳам расидем, вале на танҳо коммунизмро надидем, балки даҳшатҳоеро сари ба сар шудем, аз вазъиятҳои ногуворе бохабар гаштем, ки онро ҳатто тасаввур карда наметавонистем. Шумо пеши рӯ биёред солҳои 90-уми ба даст омадани истиқлоли комили давлати миллӣ ва озодии кулро пеши рӯ биёред, ки мо ба ҷои дасти ба даст дода аз ин тақдири насибгашта истифода бурда ба хушбахтиву ба ободиву озодӣ роҳ пеш гирем, хестему каштали ҳамдигар гирифтем ва ба ҷанги хонабарандози таҳмилии хонабарандоз ва тақдирсӯз муваҷҷеҳ гаштем, ки беш аз 160 000 фарзандони беҳтарини диёрро куштем, қатл кардем, ба оташ афкандем ва оқибат гуреза шуда тамоми буду шудамонро аз даст додем. Вале ба ҳар ҳол дар давоми тахминан 10 сол ба воқеият сарфаҳм рафтем, ба ҳам омадем, ба сулҳу ваҳдати сартосарӣ расидем ва ҳатто ба эҷоди корхонаи бузурги мондагору тақдирсозу кишварсозу миллатзое чун эъмори Кохи Нур даст ёфтем, ки назираш дар таърихи башарият набуд, нест ва оянда шуданашам гумон аст. Ин корхона ҳақиқатан ҳам гиреҳҳои иқтисодии ҳазорсоларо мекушояд. Барои ҳамин мо инро армоншикани ҳазорсола ном мебарем. Вале мутаассифона вақте ки эҳёи Роғун пеш омаду бо муроҷиати бевоситаи сарвари давлат, ки 5 январи соли 2010 ба мардум муроҷиат карданд, ман низ ҳамчун як шоҳиди даҳшатҳои пешин барои рӯи кор омадани чунин корхонаи бузурги созандаву бунёдӣ зиндагиро дар пойтахт ва корро дар шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон, ки чун сармуҳаррир фаъолият доштам, партофта ба ин ҷо омадам ва хостам, ки моҳияти ин корхонаи бузурги созанда ва мӯъҷизаи замонро ба ҳамзабонони ҳамзамонамон пешниҳод созам ва дар ҳавои ин созандагиҳо ҳар як сокини кишвар ба коре даст биёбем, ки барои ободии хонаи худ, барои зиндагии хешу пайвандон, ободии кишвари азизамон ва зиндагии шоистаи хешу атрофиён саҳме гузошта бошем. Вале ба муаммоҳое сари ба сар задам, ки дар ин синну сол ҳам боз раҳгум задам ва ҳатто натавонистам моҳияти ин корхонаи бузурги тақдирсозу бунёдиро ба наздикони худ, ба ҳаммаслакони худ ба таври бояду шояд фаҳмонида бошам. Дар ин росто чандин китоб рӯи кор оварда, пешниҳод ҳам сохтам, вале муваффақ нагаштам, чунки ҳамзабонони ҳамзамони мо дигар китоб намехонанд, яъне гӯё аз китоб дур афтода. Вале аз таҷрибаи дар домани 50 сол дар майдони адабиёт фаъолият карда, ман ба ҳамин хулоса омадам, ки аслан мо аз қадим то адим фақат лофу газоф мезанем, вале ҷиддан ба омӯзиш, ба эҷод, ба рафтан аз пайи илму маърифат нестем. Вале агар чунин мебуд, имкониятҳое ки истиқлоли давлатӣ пеш овард, мо ба муваффақиятҳои бузурге даст меёфтем, чунки ҳамон солҳои 89, 90-и асри гузашта, ки бедории миллат пеш омад, ман гумон доштам, ки акнун мо ба қуллаҳои мурод роҳ пеш мегирем, вале баръакс шуд. Мо ба дасти худ хонаи хешро оташ задем ва аз ин ҳам дарси ибрат набардоштем. Ва акнун мебинам, ки баъзе бародарони эҷодкори мо, ки аз ин замон норозиянд, дар ини он гӯшаи дунё бо маблағгузории кадом як бадхоҳони миллати мо санги маломат меафкананд ба имрӯза зиндагии тоҷику тоҷикистониён, аз он ҷумла ба кохи нури кишвар ва ба эъмори ин корхонаи бунёдиву созанда. Ҳоло он ки чӣ хеле ки нависандаи бузурги замони шӯравӣ авар Расул Ғамзатов дар доғистони машҳури худ ёдовар мешаванд, нур соя надорад. Вале он бародарони бадхоҳ, ки дастнишондаи бадхоҳони миллати моанд, ба ҳамин кохи нур ҳам, яъне ба ин махзани гармиву рӯшноӣ соя мекобанд ва ба он санг меафкананд. Ҳоло он ки чунин имкониятро миллати мо дар давоми ҳазорсола китобате, ки то мо омада расидааст, надоштанд ва оянда ҳам гумон аст, ки чӣ барои мо пеш меояд. Агар мо ин корхонаи бузурги созандаву бунёдиро агар сазовор эъмор карда битавонем, ба муваффақиятҳои беназире дар оянда даст меёбем, ки ҳама чашм ба тоҷику тоҷикистониён барои рӯшаниву гармӣ ба ин ҷо муҳаббати тоза пеш меоранд ва ба тақдири насибгаштаи тоҷику тоҷикистониён ҳамеша бо ҳасрат нигоҳ мекунад. Вале боз ҳам ҳазор афсӯс, ки онҳое ки аз дур истода ба ин амали созандаву бунёдӣ санг меафкананд, боре намеандешанд, ки онҳо низ фарзандони ҳамин кишваранд ва падару бобоёни онҳо ҳам ҷабри зиёди таърих кашида то ба ин рӯзҳо расида омаданд. Ин лаҳзаҳоро мо бояд аз рӯи адлу инсоф бояд баҳогузорӣ карда тавонем. Бояд дониста бошем, ки барои эъмори чунин корхонаи бузурги замон имкониятҳои бузурги ҳангуфт ва шароиту Имкониятҳои зиёди моливу иқтисодиву сиёсӣ дар кор аст. Аз ҳама муҳимаш муҳлати муайян, ки бе он мо наметавонем ин кори бузургро анҷом дода бошем. Шумо як бор пеши рӯ биёред, ба таърихи замони Шӯравӣ назар афканед, ки барои эъмори Роғун мутахассисони гидроэнергетикаи Шӯравии абарқудрат 60 сол часпу талош карданд. Нахустин хиштро олимони шинохтаи ҳамон замон аз Ленинграду Москав ба ин ҷо омада хишти нахустинро гузоштанд ва бояд солҳои 30-юм ин корхонаи бузург эъмор мегашт, чунки соли 1932 ба харитаи гидроэнергетикии бузурги СССР ворид шуд ва бояд дар давоми тахминан 20 соли оянда ин нахустин ва бузургтарин корхонаи ин соҳа буд, яъне нерӯгоҳи барқи обӣ, ки дар тамоми Осиёи Миёна ва Қазоқистон пешбинӣ шуда дар харитаи гидроэнергетикии СССР ҷо гирифта буд. Вале худи роҳбарони ҳамон вақтаи кишвар, мутахассисони диёр ба ин амал зид баромаданд ва сабаб онро пеш оварданд, ки Тоҷикистон ба чунин корхона эҳтиёҷ надорад ва онҳо пешниҳод карданд, ки бояд мутахассисони гидроэнергетика дар Тоҷикистон аз корхонаҳои хурди соҳа кор бигиранд ва ҳамин боис шуд, ки чанд сол ин баҳса мунозира идома ёфт ва хушбахтона баъди 30 сол, яъне солҳои 60-уми асри гузашта, ба хулосае омаданд, ки барои ривоҷи соҳа маҳз аз корхонаҳои бузурге чун Роғуну Норак бояд даст гиранд, ки мурод ҳосил гардад. Ва бозам Норакро наздиктар ба пойтахт интихоб карданд ва ба ҳар ҳол охири солҳои 60-ум нақшаи ин корхонаи бузург таҳризӣ шуд. Солҳои 70-ум оғоз гашт ва бо ҷалби беш аз 400 корхонаи хурду бузурги соҳа аз тамоми гӯшаву канорҳои Шӯравии бузург ин кор дар Роғун оғоз гашт, вале мутаассифона онро ба анҷом расонида натавонистанд. Ва вақте ки истиқлоли комили давлати миллӣ пеш омаду камбуду норасоии барқ сар зад, баъд ба хулосае омаданд, ки бояд ҳатман нерӯгоҳи барқи обии Роғун сохта мавриди истифода қарор дода шавад, чунки маълум гашт, ки бе обанбори Роғун кулли нерӯгоҳи барқи обии асосии Тоҷикистон, ки дар рудхонаи Вахш сохта мавриди истифода қарор доранд, таъмини барқ дар Тоҷикистон аз имкон берун аст. Ғофил машав зи умр, ки чун киштии дар об истода менамояду чун тир меравад. Ба лаби ҷӯй нишину гузари умр бибин, ин ишорат зи ҷаҳони гузарон моро бас. Умр агар хуш гузарад, зиндагии Хизр кам аст, варна нохуш гузарад, ними нафас бисёр аст. Бечоравор нола накун пеши зиндагӣ, кон ҳеҷ вақт гӯш ба афғон намедиҳад. Чун шаҳсавор хезу ба зӯраш савор шав, кин аспи маст тан ба заифон намедиҳад.